ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳо, модарон, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастем ва ирӯза видеои худмона сар мекунем. ай тарзи тайёр кардани як хӯриши болаззат. ин хӯриша ма дар хонаи акам тайёр кардагим. бо барои шумо навор кардам, то ин ки ҳамон хоҳарҷоное ки наметавонанд нав пухтупаза ёд гирифтан мехоҳанд, ай рӯи наворҳои мо нигоҳ карда ёд бигиранд. хеле хурсанд мешавам маям. баъд дуо кардана дар ҳаққи мо фаромӯш накунем. бисмиллоҳ гуфта кори худмона сар мекунем. дар инҷа бошад мо картошкаи обҷӯшон кардагира ай тиёрка гузарондем, болошда камтарак намак кардем. баъдан майонез чӣ қадр ки шумо дӯст медоред, агар ки майонезиш зиёд бошад, шумо дӯст бидорен, агар метавонед ки майонезиша зиёдтар кунед. агар ки майонеза камтар хоҳед, метавонед камтар кунед. ин вобаста ай хоҳиши худтон. баъдан мо тухма ай тиёрка мегузаронем. ҳамаи маҳсулотҳои мо обҷӯшон кардагианд духтаро. дар инҷа бошад чӣ хеле дидестед, ман тухма ай тиёрка гузарондум. баъдан боз майонез мекунем. ҳамаи ҳамин маҳсулотҳое ки дорем ай тиёрка мегузаронему. як даққабати ҳамон картошка намак мечошем. тамом дигар шуда ман намак намекунам. инам хел ҳар як маҳсулотҳоеро ки ай тиёрка гузарондем, аз болои ӯ майонез мекунем. инам хеле як хӯриши бамаззаҳак тайёр мешавад. хоҳарҷоное ки зиёд хоҳиш карда буден дар комментариҳо, дар ватсап ки апаҷон хӯриш тайёр кунед, ина хоҳарҷоно и барои шумоа. ман ки шароит надоштам барои видеокунӣ, сиравно барои шумо видео кардам. чӣ хеле ки медонед, дар хона ман қатъи лампа, штатив ё қатъи камера мекунам. агар ки видеои мо камеам боша, агар ҷунбида боша, шуморо нороҳат карда боша, узри зиёд, барое ки дар инҷа ман штатив надоштам. ҷиянам видео кардагианд. хай бечораҳо ҳам қатонистанд видео карда. бо барои шумо навор кардам. ина чандбора дар канали ман ҳаст тарзи тайёр кардани чанд намуд хӯришҳо ҳаста. ирам ки тайёр кардам, хостам ки барои шумо як бигем ки як хӯриши дигар шавад дар рецептҳои шумо. инам чӣ хеле ки дидестед, ҳамаи ҳамин маҳсулотҳое ки дорем ай тиёрка гузарондестам. баъд майонез кардестам. дар инҷа бошад гӯшти марға ай тиёрка гузаронда ки намешавад, мо реза мекунемша. реза мекунемо, ҳам хел мемонем. боз болоша ами майонез мекунем. баъдан сир мекунем дар уҷа. хай дар рафти видео шумо мебинед ки мо чиҳо истифода кардем. дар инҷа бошад дӯстони азиз, шуморо қатъи ами апаҷонмо шинос мекунам ки апаи нобаҷон спецагент дар ширкати атомӣ ҳастанд. тасмим гирифтанд ки занҳои худмона бепул нозикиҳои корро дар ширкати атомӣ ёд диҳанд. дар инҷа чӣ хел дар рӯи навор шумо мебинед кушодашавии ширкати атомиро хел тайёрӣ дидестиянд. барои ҳамин дер намонед. шумо ҳам метавонед ки регистратсия шавед. ай сипас дар ҳам хел конференсияҳо метавонед ки шумо низ иштирок кунед, пешравӣ кунед. мисли дигар занҳое ки ойликҳои калон мегиранд, шуморо ҳам метавонед ки ойликҳои калон бигиред. ширкати атомиро хел маҳсулотҳои беҳтарин дорад. як инами хемахемаш бовар кунед чӣ қадар инсона ҳамаи узвҳои бадани инсонда чӣ фоиданок кайда. ман худам истифода кардагим ами хемахема. барои ҳамин дар шумо тавсия додестам. баъдан ғайри ин бо бисёр маҳсулотҳои дигар дорад. барои зебогии занҳо, барои рехтани мӯи сар, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои касалӣ ҷигар, қанд, раг, ҳама намуди маҳсулот ҷода шумо дастрас карда метавонед. нависен апаҷони модар. бо апаҷони мо аймора дида зиёдтар медонанд. барои маҳсулотҳои ами ширкати атомӣ метавонанд ки шумода фаҳмонанд оиди маҳсулотҳо, оиди кор кардан дар ширкати атомӣ.
дар номерои рӯи экран буда нависен: духтаро, апа Инобатҷон зани бениҳоят меҳрубон ҳастанд, шуморо нағза как мефаҳмонанд. Бояд занг задан ягон ҷои шумо кам намешавад. Барои худтонам метавонед ки чанд намуд маълумотҳо бигирен. барои ҳамин ина номеро, ина апа Инобатҷон, метавонед ки номеро шонда занг занед. дар инҷа бошад мез гарем тайёр кардани хӯриш монда. Чӣ хеле ки шумо диден, гӯшти мирға реза карда дар рӯи дигари маҳсулотҳо мондем, майонез кардем, баъдан инам хеле сир мекунем болошда. Сирам май тёрка гузарондестем духтаро. баъдан майонез мекунем. баъди майонез боша горошек мекунем. шумо метавонед ки ба ҷои горошек кукуруза кунед. мо хай чӣ кардем? мо горошек мондем. бисёри вақт ман ҳамин хӯриш тайёр мекунам, кукуруза мемонам дар болош. азбаски дар уҷа ҳам хе горошек будак, мо горошек мондем. ва ихтиёр дар дасти худтона. нафароне ҳаст ки кукурузаро дӯст намедоранд, нафароне ҳаст ки горошекро дӯст намедоранд. барои метавонед ки ё ки ай иш монед, ё ки ай уш монед, фарқ надорад. ин эҷада хӯриши мо тайёр шудак. як ҳамун горошекша дар болош мерезем. тамом. бигем ки ҳамун горошек кати украшение мекунем ша. инам хеле як хӯриши бамаззаҳак тайёр шуд. бовар кунед, бениҳоят бамазза шудак. бо хубиш дар чия духтаро медонед, ҳама намуди витамин ҳаст дар дохили хӯриши мо. дар инҷа боша камтараканам хел рӯи ҳавли акама навор кардам, чунки дар видеои гузашта ки ман дар хонаи акам будам, хонаша видео кардам, зиёди ай хоҳаракҳои мо пурсиданд ки апаҷон берун шавам, як бор видео накардем, бинем, намедонам хай хоҳарҷонои моям хона сохтаниянд, чӣ хелеянд намедонам. ам хеле хоҳиш карданд барои ҳамун хоҳарҷонам, хоҳишона рад накарда, ам хел беруни хонарам нишон додам ҳавлира. инам хеле як муҳити деҳот, ам хел чӣ хеле гуфтам акам устох, чун ам хел ҳавлишона, хонашона ам хел ба таби дили хучҳо мекунанд. усто буданам хуб ай духтаро. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбон.